салом ба ҳама. Мо тоҷикоя матали хуб дорем ки мегӯям дизди хуб соҳиби гов бастай. Ҳамин чиз дар ҳақиқатан ҳозир мо шоҳиди ҳамин ҳолем. Бародари тоҷике ки ҳаққи бародари худша хӯрдай, як рӯз ду рӯз не, як сомон ду сомон не, зиёда 1.5 сол, зиёда 400-500 ҳазор доллар сарф кардам, хӯрдам, маишат кардам. Ва бо пайдо шидан одамое ки ҳамуро бегуноҳ бировардану барои ҳамун збор ташкил кардам. хуб бо пайдо шидан одамое ки гуфтанд ки ин балоро худованд ба сари ҳамин оварда. то ҷое мо медонем худованд 99 та номи зебо дорад. худованд раҳмонай, худованд раҳимай, худованд ғафурай. ва дар ягон ҷо, дар ягон ҳадис, дар ягон оят, ягон саҳоба, ягон пайғамбар нагуфта ки худованд абадии бандашай. дар ӯ ҳоле ки худованд ақли солимаш додай, ҳуснаш додай, ҳама чиза ақлаш мегирад. бародарое ки шумо хайр кардем, худованд хайри шуморо қабул бигардонад. ва то ҳол ягон кас напурсид ва ягон кас нагуфт ва ҳамун худшам ҳоҷи Зафар нишон надодай ҳамун спискара ки ай чанд одам чанд сум қарз дорай ва баъди ҳамун зборе ки ҳуйши чанд сум ҷамъ шидагия. ман занг задам, қатиш гап задам. ман гуфтам чӣ ба суми мардума, мардум ки тура ёрдам кардам, чӣ ба то суми мардума наметӣ? ва ҳоҷи Зафар мара гуфт ки Мансур Нигматов гуфтай то 500 ҳазор сомон ҷамъ нашава ягон каса сум тақсим намекунем. барои чӣ 500 ҳазор? фарз кардем ҳамун 500 ҳазор сум ҷамъ нашид, баъд чӣ кор мекунем? боз сумошонро намегирам, бо ай қафои ҳамин ҳоҷӣ медавам. ҳамин рӯз мо гап задем дар ҳамун группае ки ҷабрдидо ҳастай. як кас ё ду нафара сумша дода, як нафара 50 ҳазор дода, як нафара 18 ҳазор дода ки ай ҳамун 18 ҳазора бо 2 ҳазор сомонша бахшида. 18 ҳазор сомонша гирифта. бо иҷо аслан бародарое ки 10 ҳазор сомоншона бахшидан. 10 ҳазор сомона мегӯям бахшидем, ҳамун 54 ҳазор сомон дигар бита не ки имрӯз пага абед баъда абед ҳама хеле фреб кардестай. ман медонам чизда ҳайрон мешавам. вақте бародарое ки сума додан дар дасти ҳамун, суми ҳамуоро гирифта мошиношона роӣ накард, дилаш нашид. шумо фикр мекунед суми ки ай осмон бедарду бемиён омадестай, дилаш мешава як каса бута? Не охе. ва из бора Мансур Нигматов кушодай, агар ягон таи шумо бигем ки қати Мансур Нигматов гап зади, нависонди, пурсиди, ман мегӯм не. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳамун акай Мансур Нигматов ҳамин ҷабрдидаҳоро ягонча пурсида буд. гуфта буд шон ки бародаро, шумо баъде ки сума ҳамин ҳоҷии зезера додем, ба чӣ мушкилӣ гирифтор шудем? чӣ ҳол дорем? чӣ мехӯрем? чӣ пӯшидестем? дар кадом ҳолатем? бисёри бародар аз як сол зиёд сумошона нагирифта ва то ҳозира. ва ҳамун ҳоҷи ҳамун спискае ки мондагиай, ман мемонам спискара, ҳамун спискара бигем ки издивоҷ сақади сум додеста. як тай боло мета, як тай поён мета, як тай мобайн мета. ва дигар рӯзо боша фреб кардеста. ҳозир соат 12 да метем, соати 1 да метем, ирӯз пага фреб карда гаштеста. ва агар бо пайдо шава ягон одаме ки мара бига ки ту ягон факту далел дорӣ ки гап мезанӣ, ман мегӯм ман дорам. ман ҳозир ҳамаша мегӯм шумода. ҳозир ҳамҷода видеоро мемонам, шумо тамошо кунед. ҳамун видеода ҳоҷи Зафар, ҳоҷи Зезе ва ҳамун шарикое ки дар бари ҳамуна табрик мекунанд. акаҷон мега мошин ошид шава, дар рӯзои нағз истифода бибарӣ. фақат як савол ба миён меояд. ҳозир ҳамун мошиноро шумо дар трак бор мекунед ва ҳамун одаморо шумо табрик кардем. ҳамун мошино кадом направление рафтагианд ки то ҳозир дар соҳибош расидагӣ нестанд? ин машинакӣ нест? ман шумода мегӯм схема чӣ хел кор мекунад. мошина бор мекунанд дар трак, табрик мекунанд, бо обратно мошина мефуроранд, сум дар дастшон тамом. дар ин бора мо қатъи ҳамин ҳоҷи Зафар гап задем.
агар ки ман дурӯғ бигӯм бо шоҳидо ҳастам. Пурсида будимша ки Ҳоҷи Зафар зезе мошиное ки ту да ҳамин трак бор кардӣ ҳамамо дар куҷоам? Мана гуфт ки ҳамун трак вайрон шудагиай, агар хато накунам дар Эрон гуфт дар куҷоя ҳамҷода мошин вайрон шудагиай. Ман гуфтам ки ҳамун бачаҳое ки ҷабр дида, ман ӯрам намешиносам, ҳоҷирам намешиносам. Ман ҳамчун як тоҷик, ҳамчун як мусулмон, ҳамаи меёд дар ҳамин интернет дидагиам. Ман гуфтам ҳоҷӣ, ҳамеё ба мара ҳеҷ намешаванд. Не ки ман қарз мекунам, билет мехарам, ту мара бигӯ дар куҷоа ҳамун мошино, ман мепарам мерам ҳамунҷа. ҳозир асри 21 алҳамдулиллоҳ мо беақл нестем, забона медонем. ҳамун мошиноро ман мегирам, ай тракти ки вайрон шудагиа мегирам, дар дигар трак бор мекунам, тарафи Тоҷикистонро ишон мекунам, ба соҳибошонам. Аямо омада ягон чи дар кор нест, Аллоҳ шоҳидае. Не ки ҳамин чиз нестае. Гапа иститол мета, уститол мета, барои ки дурӯғае. Ягон кас ҳақиқата то ҳозира намедонад. Чизе ки шумо дар видео дидем, ӯ ҳақиқат нест. Ва ҳоҷӣ мега ки ҳамун шарикоша ман намехоҳам суратҳои ҳамаморо бимонам. Худмонда мегӯям ку ман ҳамаша ба калай худам мегирам, ман биз нестам. И бизӣ нест, и пешгирӣ ай хатарай. Суратҳошонро нишон мете. Рас ҳамамо тура таҳдид кардан ба суратҳои ҳамсарат, ба суратҳои модарат, ба видеои додарат. Турам бигир бимон, бигӯ ки бародаро, ин ҳамин шарикои ман инамиён. Ҳамиёам сума хӯрдагиам. Пага як бародар дига дар дасти ҳамун фиребгаро, шайтоно, ҳаромхӯро нағалта. И бизӣ нест, и пешгирӣ ай хатарай. Ва як чизи дигара бародаро ман ба шумо бигӯм, мо дар иззати нафс ягон кас намерасем ва ягон касам мо беобрӯ кардани нестем. Худо шоҳидае. Мо фақат як чиза мехоҳем, ҳақ ба ҳақдод бирасад. Ва ҳамин коре ки ҳамин кардестае, дигар бародарое ки ҳозир дидестам, ҳамин дар чӣ ҳолате, ҳамин корора накунанд. Мегӯям ку бори кас ба манзил намерасад. Ба ҳамун хотир ҳаракат кунем, коре ки аз дастон намеояд накунем. Бародарои худтонро фиреб накунем. Ва имрӯз худтонро дар байни мардум беобрӯ накунем.